ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар инҷо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо навчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чӣ намуд реклама ки дошта бошен, марамат сурат ва маълумотша дар ватсап имои мо рекунем. дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бохтар ва дигар тарафҳо аст бо нархҳои арзон ва квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Ҳисор, аз Ваҳдат ва аз шаҳри Бохтар ҳам ҳаст. опшин хона, замин ва квартираҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст. дар видео оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. хоб, курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 167 сомонӣ. мо бошад навор асар мекунем, марамат рафтем, то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, ба шумо як компанияро тавсия метиҳем, ки пересечения граница аз Россия ба Қазоқистон ба сарҳад гузаштаам. зиёда аз 10 сол аст ки опити кори старши кори доранд. дӯстони азиз, ки машиношон машинои комфортни замонаи аст, ки дар дурини машиношон хоб кондитсионер, вайфай доранд. шуморо аз ҷои коратон, аз ҷои хубатон омада мегиранд ба граница, яъне ки ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. нархаш бо маслиҳат аст. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон камбудӣ бошад, худашон ҳал мекунанд. худа инаш ки бо маслиҳат мешавад. агар шумо хоҳед скидка бо нархи арзон рафта биён, аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка арзон мекунанд. компанияка Баҳро ва компанияка Рӯзиқул, яъне ки хеле аст ки опити корӣ доранд. шуморо аз территорияи Москва, аз Домодедов, опшин ай Люблино, Садовод, Мкат, ҳамин опшин Московский област, ай любой ҷош омада мегиранд. нархаш бо маслиҳат. мошиношон солҳои 2011 ва 2013 мошинои комфортни замонавӣ. ширкати дӯстони азиз, компанияка Баҳром ва Рӯзиқул ба шумо тавсия медиҳам барои пересечения граница. марамат дар ин рақамошон ҳар душон кор мекунанд ва имо ва ватсап пайваст доранд. дигар маълумоти пурраша гирем, мо ба шумо тавсия метиҳем. дӯстони азиз, агар шумо бихоҳед ки ба Тоҷикистон бо равон кардан, як компанияро ба шумо тавсия метиҳем, ки зиёда аз 11 сола ки таҷрибаи корӣ доранд. компанияка Парда аст, ки дӯстони азиз бо дили пур, бо 100% бортона соҳ саломат оварда мерасонанд. боро аз территорияи Люблино ва Садовод қабул мекунанд. агар ки шумо территорияи Москва дан бошад, агар бортон вазминтар бошад, худашон аз ҳамун ҷои кортон, аз ҳамун хонатон рафта мегиранд, дастафа гирифтан бепулай. территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки райони Кӯйбеш ва шаҳри Бохтар оварда мерасонанд. агар ягон ҷойгар бошад, инаш бо маслиҳат мешавад. дӯстони азиз, нархи килош бо маслиҳат яъне мешавад. агар шумо аз номи компания мо, аз номи ширкати мо гап занед, аз шабакаи мо, бо ба шумо скидка ва арзон мекунанд. дӯстони азиз, главни 11 сол аст ки опити корӣ доранд. ин одамои нав нестанд. мо ҳар компанияро ба шумо тавсия наметиҳем. агар шумо бор роӣ кардан хоҳед, ина одами боваринок, одаме ки 11 сол аст ки опити корӣ, таҷрибаи корӣ доранд. сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сешда ватсап пайваст доранд. ҳамин рақамҳоро прамои ҳамун камазист, прамои ҳамун одаме ки бора мебарад, ҳаваи худаш гап мезанад. мо ба шумо тавсия метиҳем, аз номи канали мо гап занем, бо ба шумо скидка ва арзон мекунанд. марамат ботона дар ҳамин ака роӣ кунед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Гаҷак, яъне ки Гаҷака ҳамин хел ном дошта. агар мо хато хонда бошем, ай соҳибашон мегирем. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки опшин 5 дар хона кардага. дӯстони азиз, ки дута подвал дорад, ки як хона 6 ба 40 ҳастай 6 ба 80. опшин дарунои хона бениҳоят кушода. даруни хонаҳо монтаж кардагӣ, дар тиреза часпондагӣ аст, болош часпонда, яъне кришаш ҳамаш тайёр аст. хона ҳамашон опшин бо ғишти пухта, яъне ки ғишти ба қуаткати сохта шудааст. хона расходи бениҳоят калон кардагӣ. дӯстони азиз, ки хонаи замонави проектҳои американски, проектҳои российски, проектҳои турецки, опшин хона беҳтарин ҳолат. даврӯзаҳош даврӯзаҳои қимата, гирди хона полни худ маҳкамай. бехоҳи хонаи хеле системо, яъне ки арматуркати систем бетон рехта бо қувват кардагӣ аст, ки дар дуруни хона калидор ошхона дорад. дӯстони азиз, даруни хона не ки ремонт кардагӣ нест, ремонтша ба дили хотон мекунад, яъне ки шкатур дига короша мекунад, ки монтаж дар тиреза ёш кардагӣ. даврӯзаи нав часпонда, гирдаш полни худ маҳкам, об свечам ҳастай. дастрош намегад пул дар кора мефурӯшад бо нархи 290 000 сомонӣ. боз кадом мегирад, камтар муомила мешавад. нархаш бениҳоят арзон.
ду та рақам аст ки ҳар рақамошон кор мекунад ва ин рақамо дуюмгӣ нашуда имо пайваст доранд. Марҳамат дигар маълумотша гирем бо арзон меша. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар ҷамоати Шарора қишлоқи Карим Девона хел маълумотша навистиянд. ҳамагӣ 6 шутиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона веремика кардагӣ аст ки як ҳоҷатхона баня гирдаш маҳкам бо як кам аз дигар санг шебен ам хеле чизам дорад. главни об свет шамаса ҷош мека ҷои нағзай. 3 дар хонаи веремика об свет гирдаш маҳкам даврӯза задагиай. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзон ва муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз ин ҳамин рақамошо рақамои расмӣ аст промои кор мекунад. кадоми шумо ки мехоҳед дар ҳамин рақамошонда занг занед. бояд дар ҳамин рақамҳо имое ки ватсап дошта бошад. хай бо сахранӣ карда бинем барое ки нагуфтанд не ки бояд имои ватсапа дошта бошад. одамоне ки нали чӣ мегиранд бо арзон муомилаи хуб дорад. 130 000 сомонӣ омада аз пеш бинемегад арзон када метиҳем. аз шумо хоҳиш ки лайкора гузорем фаромӯш накунед ва силкаи навора подписач кунед. кадом намуди ки хона замин квартира ки ба шумо лозим аст дар комментариё нависед. мо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ман Юсупова Истора, золотои директори компания Фаберлик. бисёре аз шумо хоҳиш кардем ки кор бошад барои занҳо, кор бошад барои модароне ки аз хона набаромада кор кардан мехоҳанд ва зиндагии худро хубтару беҳтар кардан мехоҳанд. марҳамат, беҳтарин ширкат, беҳтарин компанияро мо ба шумо тавсия медиҳем ки ин компания Фаберлик ҳаст. 25 сол дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият мекунад. бисёре аз занҳо модаро ҳамроҳи мо кор мекунанд. дар командаи ман зиёда аз 1000 нафар занҳо ҳастанд ки соҳиби маоши худ аст. шумо ҳам хоҳиши кор кардан дошта бошед ва ба пулу ба кор ниёз доред. марҳамат, дар ватсап нависед. омӯзишу номнавис шуданаш ҳамаш бепул. боқӣ дар амони аллоҳи меҳрубон бошед. худо нигаҳбон. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ ҷамоати Чимтепа гуфтагаса деҳаи сари киштии боло, яъне ки тарафи Гипразев аз Чимтепа аз Даврӯза мегзарем хела болотараи обшин ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад ҷамоати Чимтепа деҳаи сари киштии боло. ҳамагӣ 6 шутиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардага дӯстони азиз ки об свет ҳаст ҳоҷатхона ошхона баня дорад. дарони хонаҳо ремонт кардага аст хай гирди хона маҳкам обшин хонаҳои барак дохтага ки тайёрай бо як кам аз дигар санг шабинам хеле чизам дорад. дастрош намегад мефурӯшад бо нархи 175 000 сомонӣ ки бо дӯстони азиз арзонша хитон мекунед. нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. барои ҳамин кадоме ки ягон маълумото илоҳагӣ мехоҳад харидори аниқай ина рақамош аста мегафон кор мекунад. агар хона савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гирен фақат барои одамони харидор. дӯстони азиз лайкора фаромӯш намекунед ва навора подписач мекунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар ҷамоати Истиқлол гуфтага аст соҳиббошане ки шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол. ҳамагӣ 6 шутиқ замин маҳсулот дорад ки як дар хона кардага дӯстони азиз як хонаи веремика гирдаш маҳкам даврӯза дорад нав ва як ҳама санг калон обшан хеле ядчи материалои хонара уже оварда рехтагианд. шебен санг калон амхе қум амхе чиё дорад. дастрошна мефурӯшад бо нархи 73 000 сомонӣ бародарон. хай бо савдоша хитон мекунем. 73 000 сомонӣ гӯё ки замин яъне ки як веремика дорад. ин рақамошо рақамои билайна кор мекунад. ба кадом бародароне ки аз территорияи шаҳри Ваҳдато ки лозим аст марҳамат занг занед. дӯстони азиз барои ҳамин пешравии мо фақат мезанем лайка комментара менависем ва кадометон агар реклама дошта бошед ягон техникаҳои фурӯшиаи хонаи заминаи квартираи обшин чизе ки барои фурӯхта дошта бошед мо дар видеомо ҷо мекунем. марҳамат рӯй кунед. фақат лайкора аз шумо хоҳиш ки фаромӯш накунед барои мо хела муҳим аст. мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино дар дуюм Советскида. якхонага квартира аст дӯстони азиз ки духонага сехонагаш кардаган дар якум ошина қарор дорад 36 квадрати метр. обшим кухнирам хона кардага астанд ва кухнира балкон бурвардага аст дӯстони азиз ки хона мегӯяд доми 4 ошонаи дар якумаш қарор дорад. доми кирпичина мега соҳибшон назди мактаби 50 ҳамаи намуд мағозаҳо ҳамаи намуд транспорт дорад.
дар наздикиш садиқ, бозор, парк, хоб мактаб ва дӯстони азиз дигар чизо. ҳоҷатхона, ванна якҷоя ҳастай ремонт кардага. Дӯстони азиз обшим хай хона мега тавира кушода, яъне ки ба кухнира балкон родага аст, обшим духонага сехонага ҳамхе кадагиан. дастросшона мегад фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ, бо кадоме ки мегирад камтар арзон мешавад. бисёри баъд не камтар муомила мекунем. фақат аз шумо хоҳиш дорем ки мегад беҳуда мегад занг назанад. 280 камтар муомила мешавад. рақамошон рақамҳои мегафонай. маромад кадометон ки мехарем бештар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем ва навори моро баҳогузаронӣ кунем то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар пеши бозорчаи гулистонда. шаҳри ваҳдат пеши бозорчаи гулистон, доми навай замонавӣ. духонага квартира дӯстон дар панҷум ошина қарор дорад. 43 квадрати метрай. об свет ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, новостройка дом ҳастай. нархиш мегирад 230 000 сомонӣ ҳастай. кадоме ки мегирад бо ягон чи муомила мекунанд. 230 000 сомонӣ аз шаҳри ваҳдат. дар комментария шумо бисёр хоҳиш кардем ки аз шаҳри ваҳдат квартирамон ина баъри шумо квартирае ки пешкаш кирдан, яъне ки пешниҳод чид барои шумо реклама кардем. агар ягон суръатош кам боша, ягон маълумотош агар нафаҳмида бошед, рақамошон ҳастан мегафон кор мекунад, бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, меҳнатои мо барои шумо, фақат ҳами шумо дастгирӣ кунед, лайкора занед, навора подлисаш кунед. мо чӣ хонае ки шумо мехаред, кадоми хонае ки ба шумо дар кораем, дар комментария нависед, мо ҷудо карда баъри шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар Тецда. духонага квартира астае ки дар якум ошина қарор дорад. 40 квадрати метрай. дӯстони азиз, духонага якум ошина дар 40 квадратай, не ки дами лифтам дорад, не ки лифти шумо дар кор барои ки шумо ин хона дар якума лифт шумо дар кор нест, не ки лифт обшим дорад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. мегад ду хона мегад даруш мегад кушода кухни калон ҳастай, тайёрай ремонт кардаги ҳастай ва калидор ҳама чи обшим дорад. дастросшона мегад фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ, бо кадоме ки мегирад бо арзон мешавад. ҷош ҷои беҳтарина мегад, ҳамаи чизҳои лозимӣ дар наздикиш. хай кадоме ки тец ҷои хуб дай. 265 та. ина рақамошо рақамҳои билайна кор мекунад. кадоми шумо агар ягон маълумотша нафаҳмида бошед, маромад занг зада аз соҳибашон маълумотҳои пурраша гирем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст. баъдро ки қарор дорад дар шаҳри ҳисор, хоб ҷамоати шарорада, ҷои хуб дар мегад, ҷош ҷои нағзай. ҳамаи чизҳои лозимӣ дар поин дом ҳастай. ай ҳамин хона мегад то политехнику душанбера мегад ҳамагӣ 7 километр роҳ ҳаста. ай политехникум то ҳамин дома обшим 7 километр роҳ ҳастай. духонага квартира ҳастай ки дар дуюм ошона қарор дорад. 38 квадрати метрай. об свет ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. ремонтшам ҳастай, назди балниса, бозорча, мактаб, садиқ, мағоза, обшим ҳама чи ҳастай. ай политехнику мегад то ҳамин хонара мегад ҳамагӣ 3 сомон мегад раҳкиро, яъне раҳкирош 3 сомон. ҷош ҷои нағза мегад, омада бинен кадоме ки мехара арзонтар метиҳад. нархи квартира 190 000 сомонӣ аст, бардорон ки бо арзонтара мешавад. 190 000 сомон муомила ва савдо дорад. дар комментария будан одамое ки хоҳиш мекарданд ки аз шаҳри ҳисор квартира монина, баъри шумо квартира арзон ки мактаб, балниса, бозорча, садиқ ҳамаш дар наздикии шаҳр. ина рақамошон кор мекунам, барои дигар маълумотҳои пурра ва аниқша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамин хел квартираи фурӯшӣ боша, агар хонаи хоҳем ки реклама дамода, фақат заминаи мошинаи хонаи роҳӣ кунем, мо фурӯшда мегузорем. хоб дар омза навор ҳамин хонаҳои фурӯшӣ буд. то видеои баъда худои нигаҳбонтон.